муҳтоҷ ба зиндагӣ ободанд, бо мехезанд мардуман насиҳат. Аксарияти мардуми мо мегӯяд ки духтарои тоҷики мо бераҳа шидай, не ки мутаассифона ҳамон хе беномусо, ҳамон хе беғайрато, ҳамон хе даҷҷоло, ҳамон хе заифо бо ҳавоёро дастгирӣ мекунанд. Агар насиҳатгарои мо, насиҳатгарои Тоҷикистони мо агар ҳамеҳо бошанд 3 соли дига бираванд, худо хоста бошад 3-4 сол пас ягон духтари шудор дар Тоҷикистон намеоем. Савол дар мардуми тоҷик мешавад, ҳамин шумо мехоҳед ки фарзандотон 3 сол пас беғайрат шаванд, беномус шаванд, эмоном итак заиф шуда. Хеда як савол. Нашод тами тахминаи ғарми чӣ гуфтани? Бо дига одам наёфтӣ. Ту нашод тами пишке ки да о мезананиш мегираниш ку чем ами хели саволот адам додана. Бигӯ ки нашоди ҳиҷома гаймари ба саволотро ҷавоб бутим. Ира тахминаи ғарми намеган. Ия пишки да о задаги айком хели меган. Ия нуш ам хели мундана айком. Ия даҷоло ахиразамон меган. Ия инсон намеган. Юра намедонам ки иҷозат додагиай мебуранд имрӯз насиҳат медан, хичон муҳтоҷ ба насиҳатанд, хичон муҳтоҷ ба зиндагӣ ободанд, мехезанд имрӯз мехезанд хеле трас кара гап мезананд ку охе инам пишкай ку да об партош мегириш хеле мешава. Ина ҷо суратош мебуря. Ин ами духтара агар ам да об партош бигириш кунам хеле бенамуд мешава, нур дар вуҷудш намондааст. Агар насиҳатгарои мо, насиҳатгарои Тоҷикистони мо агар ҳамеҳо бошанд 3 соли дига бираванд, худо хоста бошад 3-4 сол пас ягон духтари шудор дар Тоҷикистон намеоем. Ҳамаш айшвош мебурад, ранги ҳамин блогер мешавад. Ба хотире ки ин ами одамо хичон муҳтоҷ ба зиндагӣ ободанд, бо мехезанд мардуман насиҳат. Ия меган результати гаймарид. Личени гаймарид ба дороҳои гиёҳӣ аз 3 соат то 8 соат. Инсоное ки ба монанди ҳамин бародаро гаймарид гандтон метия 10 солаи, 12 солаи, 15 солаи метавонем ки биёй иншалло мо ба дороҳои гиёҳӣ иншалло личени мекунем. Бе шприц, бе сӯзан, бе азоб, бе оператсия. Просто ҳамин бародари азиз инамиҷа дороҳо мезанем аз 3 соат то 8 соат хеле йонбош мекунем. Зардоб пол меход меброяд гум мешава иншалло ки шифои ҷониби Аллоҳ мо ҳама сабаб мешем. муроҷиат кунем метро Алматинский, ай метро 1 минут рафт пешком меоем иншалло мо дар хизмати шумо. ҳиҷома, фитобочка, массаҷ ҳамаш ҳастад. Ба дили пар муроҷиат кунем. Тоҷикистон ҳам ҳамчунин. Мавзӯе ки дар Тоҷикистон гаймаритон ғамтон метия, метавонед ки ба дили пар муроҷиат кунед. Личени гаймарит ба дороҳои гиёҳӣ мо дар хизмати шумо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Муҳтоҷ ба зиндагӣ ободанд, мехезанд имрӯз мехезанд хеле трас кара гап мезананд ку охе инам пишкай ку да об партош мегириш хеле мешава. Ина ҷо суратош мебуря. Ин ами духтара агар ам да об партош бигириш кунам хеле бенамуд мешава, нур дар вуҷудш намондааст. Агар насиҳатгарои мо, насиҳатгарои Тоҷикистони мо агар ҳамеҳо бошанд 3 соли дига бираванд, худо хоста бошад 3-4 сол пас ягон духтари шудор дар Тоҷикистон намеоем. Ҳамаш айшвош мебурад, ранги ҳамин блогер мешавад. Ба хотире ки ин ами одамо хичон муҳтоҷ ба зиндагӣ ободанд, бо мехезанд мардуман насиҳат медиҳанд. охе савол дар мардуми тоҷик мешавад, ҳамин шумо мехоҳед ки фарзандотон 3 сол пас беғайрат шаванд, беномус шаванд, эмоном итак заиф шудагианд, бо ҳам хе эмонои фарзандои мо шумо заиф шаванд. мехоҳед? Агар бихоҳед марҳамат бинависед дар комментария. оли видеои папутияй, оли ма барои инами чиркак пиркак ё се касан я беномусои беғайратои бешарафои ё падару модаршо айхи фарзандо ба фикрам ки безоранд, ё шояд ки падару модаршон ранги ҳам ё хичон даюз шудагианд, ё 3-4 касан ёро ба хеле видеои конкрет намекунам. шумо мехоҳед ки дар оянда фарзандои шумо беҳтарин фарзанд шаванд ё намехоҳед? Мехоҳед ки ранги намё шаванд? Ку бинависед дар комментария мо бифаҳмем ҳамин мардума фикрҳои шуморо бифаҳмем ку шумо хитон чӣ мегӯед. Барои аксарияти мардуми мо мегӯяд ки духтарои тоҷики мо бераҳа шидай, не ки мутаассифона ҳамон хе беномусо, ҳамон хе беғайрато, ҳамон хе даҷҷоло, ҳамон хе заифо бо ҳавоёро дастгирӣ мекунанд. инами даҷҷоло ахиразамона ку то реклама мебуранд. Инамиро бо ҳавоё дастгирӣ мекунанд ва мегӯянд ки Тоҷикистон ҷазир шидай, духтарои Тоҷикистон ҷазир шиданд. мо худмон ҷазир кардем ҳамара, мо худмон. Салому алейкум дӯстон бародарон, иншалло ки ҳама каса хуб ҳастем. Бародарон чикори ки бибинед мо ҷои худмон ҳамин тавагим марҳамат би иншалло ҳиҷома ҳастай ва личени гаймарид ҳастай. ина бародарон мо омадем дар хизмати бародарон ҳам гаймарид кардем бародарон ҳам ҳиҷома. марҳамат кунед ва мисли бародаро биё иншалло мо дар хизмати ҳама шумо ҳастем. ина бародарон се намуд массаж кардагим рӯшнои аппарат вак кунид баъдан панкоша даде боз иншалло ки ҳиҷомаш мекунем
این برادرمون گایماری تلگه مایده رفتسته مرحمت کنید نمره ما در روی اکران میبره مراجعه کنید و در خدمت همه شما هستیم. السلام علیکم و رحمت الله و